ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинои намино ҳамаш аксияй, ҳамаш арзоншудагиай. ҳозимаш мо да гап мезанам. Иҷада брижаи туркӣ астай, киртаи пег астай, кардиган ва попшои туркӣ. Инчунин киртои фасони туркӣ ҳаст. Нишонтон метиҳам. Бозори Корвонай, тарафи пажарка, дуюм дарвоза. Якм ряд мешавад ряди магазинҳои шишагӣ, 108 магазин. Инчунин рақамҳои телефони савдогар дар рӯи экран ҳаст. Касе ки доставка мехоҳад ё нуқтаи савдоро намеёва, нависен шуна духтаро. Хулас аз обуфо сар мекунем. Инами намуд инам қадар мондай. Тоза турецки, ҳамаш бори фасон. Ина марҳамат духтарако, ками кам мондагиай. 200 сомонӣ. Биёен чӣ намуде камҷа мебинед. Ира бинен духтаро, як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. Бисёр фоидаоварай. Нархшам арзонай. Тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. Ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат инами хоҳарак да бинависен. Дар иҷа кор беҳад осонай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. Тамом маҳсулотошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. Ҳамаш чи маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. Ина дар профессиональни салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомиро истифода бурдаистиян. Баъд инчунин духтарако, дар иҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафте. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. Тамом. Касе ки кор кардан мехоҳад духтаро, марҳамат анами хоҳарак да бинависен. Кора содда када шумо да мефаҳмона. Регистратсия, обучение ҳамаш беплай. Инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, обуфо 200 сомонӣ шудагиай. Тоза туркӣ. Ино 300 сомон, 280 сомон буданд. ҳозир 200 сомон ҷои шидаш. Мана ана баъдан духтарако инаи кирто дар хотир дошта бошед. 450-500 буда валда ипекои 3D. Мана диден ҳозир ино 350 ду дона ҳамагӣ мондагиай. 350 сомонӣ. Ина марҳамат киртаи тайёри ипек касе да дар кор боша, биёен 350 сомонда харидорӣ кунен. Беҳад хушрӯчаяй. Мана ана баъд бо иҷада брижои турецки, тоза турецкиро нишон метиҳем. Бозорда 150-180 мефурӯшанд. Иҷа ҳозир 100 сомонӣ. 3 дона мондагиай некем духтаро 100 сомонӣ. Дигаришам нишон тиҳен. Мана ишай ана ина мудай тоза туркӣ духтаро. Нами ҳар сеш 100 сомонӣ. Мана инчунин анахе кардигано мондагиан. Иноям қимат будан. ҳозир 250 сомонан. марҳамат мехдор намхе кардиган. ана баъдан иҷада бо двойкои турецки астай. У двойкорам нишон метиҳам. Иношам распродажа шидагиай. нархшон 250 сум. турецки тозаш таро двойко тоза турецкиёшан иё нархшон 250 сомон. оз дигар ангошам аст. дигар ангошам нишон тиҳен. мана ҳамаи ҳамино яктаи дутаи мондагиай. ҳозир 250 сомон распродажа. мана хоҳишмандо биёен ай пеш бинен. иҷада бо курта дигар чизо бисёрай. озир ваёшам нишонтон метиҳам. ина нигоҳ кунед. инамино ҳамаш двойкои туркӣ. мана ҳамаи ҳамино 250 шидагиай. ина тоза туркӣ. мана 350 сомон буд. ҳозир боша шумода 250 сомонда метиҳанд. баъд ана халатора духтаро халато 300 сомон буд. ҳозир 250 сомон. аввал да 350 буд. ҳозир баъдан 300 шид. ҳозир бошад 250 сомон. мана беҳад хушрӯ. се таранги хушрӯ. кати бурукшонай духтаро. мана бурук дорак аҷоиб буд.
касседа распродажа дар кор боша, марҳамат биёен бозори Корвон, дуюм дарвоза, тарафи пажарка, 108 магазин. Ин сиёша мина чӣ хушрӯй. Мана ряди магазинои шишагӣ мешава. Ҳамашон бурук доранд. Рабинен чӣ хушрӯча. Хулас бо нархи арзон ана минора харидорӣ карда метонен. Баъдан иҷада духтарако беҳад хушрӯ ана ин двойко будан. Даётон боша агар ино абая кати киртошунан бинен чӣ хушрӯ 400 будан. 400 сомон буд, ҳозир бошад 200 сомонай. Ана и бо кирта дора катиш. Аз инам дута ё сета мондагиай тамом. Ина зарчай и кирташай духтаро. Ана баъдан бо фиолетови шай. Аз ами бо фиолетови ам дора. Диден ина зард ба сафедай, ана инамудуш фиолетови. Хулас се дона мондагиай. Инчунин ана кирто ҳамаш 200 сомони, ҳамаш киртои фасон. Духтошонда гап нест духтаро. Мана бинен. Иҷада бисёрай, хеле бо якчанд дигашам нишон метиҳем. Марҳамат хоҳишмандо. Материалошон кондитсионера, итальянкая, и духта бинен чӣ хушрӯай. Мана 200 сомон. Аҷоиб буд фасон. 400 сомон, 350 сомон буд, ҳозир бошад 200 сомон шудагиай духтаро. Иҷа бор бисёрай, мисол ҳар якташа нишон дода намешава. Хубтарш ки ай пеш биёен хитон бинен, бо бисёр чи доран аксия, на танҳо ино, балки на абаяҳое ки яктаи мондагиай, ҳиҷобо, ҳар чизако доран хушрӯ, ҳамашонам бо нархи арзон пешниҳод мекунам. Иҷа дози бо спортстил аст, аз берун нишонтием. Спортстил чандай? Чанд сом? 250 сомон. Ина бинед спортстили дарози хушрӯ кати бурукуш. Мана анаи вай дар хотир дошта бошед. Тройка диден, палто дора, кардиган дора, туника дора, баъдан бурук дора. ғавси хушрӯвай и 350 буду, ҳозир боша нархаш 250 сомон духтаро. ду дона ҳамагӣ мондагиай 250 сомон. Манам хай 108 магазин. И халатое ки аз нишонтон додум ку дар хотир дорен. Гуфтам 250 штагиай. Ира бинен чӣ хушрӯй маникенда. Хулас беҳад фасон. Биёен духтаро, инчунин коллексияи навшон анаи намудая. Киртои хушрӯ ё чанди? 500 сомони акса штагиай. Мана ай пеш биёен, качестваш беҳад зурай. Мана и оригинал шай. Рангошон бениҳоят зиёдай. Мана мино ҳамаш размеру ранги анами намуд ваёяй, киртояй. Бинен бори нав омадагиай, бори тоза. Ана духтаро, анами ино бошад 200 сомони. Ино чон тоқаям дар хотир дошта бошен, кардигани ғавси хушрӯай 280 сомон буд, ҳозир 200 сомон шудагиай. Хулас ҳамаи нархҳое ки дар иҷа ҳаст, ҳамаш арзон шудагиай. Ина биёен духтаро бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. И тараф кирто чанд шудагиай? Духтарако нигоҳ кунен, ина иҷа киртаое ки 250 видео када будем 230 сомони, 210 сомони намхе. Беҳад хушрӯ. Касе ки опт мегира 200 сомони ам метиҳан. Мана бинен ҳамаш куртои фасон. Ина кадомеша мегирен. Биёен бо нархи арзон аз анамиҷа пайдо карда метавонед. Бо куртои ино сифатои нағзошан. Мана бо муқоиса кунен, як маротиба бозор дагашта хитон бо муқоиса кунен. Ира бинен чӣ хушрӯан. Инаи дубайски тройко да хотиртон ҳаст. 850 сомони буд. Балхай материалаш духтаро, кори дастӣ. Мана бинен чӣ хушрӯ. Ҳозир бошад 780 сомон штагиам тройка дар акция. Мана хоҳишмандо дер накунен, биёен, размеро ҳастай. Ана ин ҳоҷиёна бошад 480 сомон штагиай. Ҳама ҷода қиматай. Ино да бошад 480 сомон штагиай. Марҳамат каседа дар корай. Ина тройкошон 780 сомон шид. Ана ин намуд бошад 480 сомон. Ана духтарако, ана ин намуд кирто боша заказной
барои ҳоҷияҳои мо, барои равзана бисёр пурсидиянд ки сиёҳ ва сабз боша. Марҳамат духтарако 350 сомонай иҷада ҳастай. Диден чӣ хушрӯ духчам фасонай озимай хушрӯ нишон метам тона. Размерош ҳамаш ҳаст. Паплини Туркияй. Мана турецки паплин. Марҳамат аз қисми қафо бинен духтаро. Ине қисми қафошон. Бисёр ҳам фасон омадагиай. 350 сомон. Бозори Корбонай, як бор дига такрор шава. Тарафи пажарка, дуюм дарвоза, якам ряд мешавад, ряди магазинҳои шишагӣ, 108 магазин ина духтаро. Марҳамат. Россиям доставка доранд. Касе ки барои доставкаи Русия мепурсид, ҳозиро доранд. Марҳамат, бемалол нависен, бо доставкара пурра мефаҳмонанд тона.